ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар набори имрӯза бародаро луббои хел мотоблокҳои фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонанд. матори фурӯширам ҳастак, пакришкаи фурӯширам ҳаст, баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед. бародарои азиз, аз шумо хоҳиш подписатсия кунед, ядона лайки бо бигира биҷиқед. бародаро, дар шумо чизе ки маъқул бошад дар комментария бинависед, иншоалло он пешкаш шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед, иншоалло он пешкаши харидорро мекунем. худо нигаҳбонту бошад. бародари азиз, курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед, ядона лайка фаромӯш накунед. бародарои азиз, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мотоблок японский аз 9 қувваи асп сар мешавад. бародаро, хеле бонта боло рафтан мегирад. 6 скорост дорад, 6 та сини пеш дорад, 3 та сини қафо. бародаро, японский овардагиан, оригиналан. 18999 сомонӣ сар мешавад. хеле намедонам бо қиматшам ҳаст, арзоншам ҳаст, чанд намудаи бародаро. ина худом бинед. касоне ки харидор бошед, нашода ами мотоблокҳои пачка фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро, мотори фурӯшӣ, мотори мотоблок, мотори бензинияи бародаро 7.5 қувваи аспа дорад. барои мотоблокҳои ремонт шидагӣ айрасия овардагиша бародаро навай, ҳамаш 100% ягон ҷош маиб нест. нархаш 1250 сомон. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро, мотоблоки пачка қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нархаш 13000 сомония. бародаро, мотоблок навай, клёнкаҳошаби кандагӣ нестанд. намедонам хичу партифтагиан клёнкаҳоша дида булош ё ҳамита навай, маълумае ки пачка ёхи. нархаш 13000 сомония. бо савдо карда мешавад. мотоблок нави хубай. касони харидор бошед бародаро, ё нашод мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, мотоблоки корфармидагӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 18 қувваи аспа дорад. мотоблок созай, мақсад сайсаниш созай. мегирӣ, заводӣ мекунӣ, ҳай мекунӣ, ҷифт мекунӣ, ҳамаш мега созай. ҳами соҳиби мотоблок гуфтагия ки созай. нархаш 12000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. ина мотоблока бародаро, худом бинед. мотоблок сайсаниш созай, 12000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бародаро, мотоблоки бензинӣ қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. 16.3 литр намечия, бароиша нафаҳмидам. бензиния мега, ҳамаш ягон проблема мега надорад. 120 ҷуфт мекунад мега, 120 мақсад 100% ҷуфт мекунад. тилишкашам қатиш ба фикрам фурӯхта мешавад. нархаш 18000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад гуфтагиай. ина бародаро, нига соҳибшада булош чиқештагиай, лавлави кӯҳ мерава. касони харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро, мотоблоки нав пачка мегуфта, ина мо баҳри шумо ёфтем, пешкаш мекунем. мотоблокҳо дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа қарор дорад. 73, 78, 86, 88, 92, 95, ҳамаи намудаш ҳаст. пачка ай 12500 сомонӣ сар мешавад. хай бо болотар меравад, поюнан мешавад. 73 бо арзонтар ай. дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа қарор дорад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мотоблок дастрас кунед. аз номи канали мо салом расонед, ба шумо ҳатман скидка мекунад. бародарои азиз, ина бародаро, мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. мотоблоки фурӯшӣ мега сайсаниш 100%. карочи гандум равакам дорад, чанд намуд чиз дорад. ина бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран навистагиай. гандум дравак, алаф дравак, ҳамаи намудаш ҳаст бародаро. беҳад аҷоибай. инами ҳамаш намудаш дар рӯи экран навистагиай. илтимос мега беҳуда занг назанед. нархаш 27000 сомонӣ. ба тамоми чиз қатӣ фурӯхта мешавад. 27000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бародари азиз, ина як тага мотори мотоблоки фурӯшӣ 7.8 қувваи аспа дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. пачка ҳай бародаро, пачка ҳай мотори мотоблок. нархаш 1999 сомонӣ бо савдо карда мешавад. ина документош
касоне ки харидор бошед бензиния, касоне харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бародаро мотоблоки дизелни 7 қувваи 12 қувваи аспа дорад. бародаро қатиш плуг алафдравак алоҳида фурӯхта мешавад. мега дигар чизош намедунам, аками ҳама маълумоташ дар ҳамин рӯи экран нависагия. бародаро хитон бинед занг занед. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мотоблока 19500 сомонӣ мега гуфтагия ки бо савдо карда мешавад. дизелни мотоблок, касони харидор бошед ё нашуд ами мотоблок фаҳмидан мехоҳед, запчастош ҳам ҳастанд. мега марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро ина мотоблок қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархаш 20000 сомоние. мотоблок гандум даравак ҳам дорад. бародаро бо ягон мошинам алиш мешавад. мега бо ягон мошинам алиш мешидаст. ина мотоблок ба мошина алиш мекунанд. бародаро нархаш 20000 сомоние. состояниш соза, ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100%. касоне ки харидор бошед ё наашо одами фаҳмидан мехоҳед ё ба ягон мошин алиш кардан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул. мотоблок фурӯшии харидори аниқ бошад, мега занг занад, бо савдо карда мешавад. бензиния бародаро бигем ту ки бензиния 6.5 қувваи аспа дорад. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул. гуфтем бародаро 11000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. мотоблок дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, ягон айб мега надорад. касоне ки харидори аниқ бошад, мега занг занад, бо савдо карда мешавад. касоне харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бародаро ина мотоблоки дизелни тилишкаш, қатишай френза, плуг, картушка канак, присеп, ҳама чизош қатӣ фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Лаш. нархша 20000 сомонӣ гуфтагия ки бо мега савдо карда мешавад. ина бародаро хитон бинед мотоблока чӣ хел кашбор кардагия. 20000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. дар ҳолати кория мега ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат занг занед. ина бародаро мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бензиния бародаро 9 қувваи аспа дорад. ганта мотоблок ганта ном дорад. бародаро дар ҳолати хуби техникия навай. ина бародаро хитон бинед нави хубай. нархша 6500 сомонӣ гуфтагия ки бо савдо карда мешавад. ай 6500 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд ами мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро ина заводи мотоблок дар шаҳри Ҳисор. лубой намуди мотоблок ҳаст. ай 6200 сомонӣ сар мешавад. ина мотоблокҳои пачка 78 аст, 86, 88, 92, 95, 73. ҳамин бародаро лубой намудаш ҳастак мега. ҳамин соҳиби мотоблок гуфтагия ай 6200 сомонӣ сар мешавад, бо қиматамто рафтан мегира. бародаро касоне ки харидор бошед, нашуд мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро мотоблоки бензинӣ қарор дорад дар шаҳри Норак. мотоблоки бензинии бародаро 8 қувваи аспа дорад. ай Россия овардагия бародаро дар ҳолати хуб қарор дорад, мега 6700 сомониш гуфтагия бо савдо карда мешавад. нав ай Россия овардагиш ай бародаро ҳозир дар шаҳри Норак қарор дорад. ина бародаро мотоблока хитон бинед. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро покришка барои мотоблок 750 сомонӣ мега. намедунам як донаша мега ё 4 донаша. нав пачка ҳам қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 750 сомон мега бо савдо карда мешавад. покришкаҳо пачка ҳам бародаро. касоне харидор бошед нашуд покришкаҳо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародаро мотоблок навай ай Россия овардагия мега камтар савдо мешавад, мега қатиш плуг дорад, чизил дорад, лубой чи мега қатиш дорад. қарор дорад дар шаҳри дар ноҳияи Восе. бародаро бахшӣ дар ноҳияи Восе. нархша 16000 сомонӣ гуфтагиай бо савдо карда мешавад. мотоблок дар ҳолати кория бародаро ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад.
мефрӯшмаш, сум дар кора мегӯям мефрӯшмаш. Касони харидор бошед ё нашуда мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Ина бародаро заводи мотоблок дар шаҳри Душанбе. Любой намудаш ҳастак, 15 қувваи асп, 18 қувваи асп, запчас, чизе ки дар шумо дар кора, ина дар ҳамин сурат ҳастак бародаро, ҳамин любой чиза дора. Қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархаш 22500 сомония ин ҳамин мотоблокҳо. Ҳар намуд дора бародаро, любой намудша ҳастак мега. Касоне ки харидор бошед ё нашуд мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Ҳазор раҳмат бародарои азиз, худо нигаҳбон.